Чо карди, Абдуллоҷон? Ҳичи, ҳамҷа чақчақ дорум. Ҳами одамо медонанд, ки ҳам Тоҷикистону мотам тоҷикай, тоҷикиро 100% озодона гав мезанам, бо ҳами урусӣ менависанд. Агар не, бо да навистагишон ку 47-та ошибка мекунанд, да ҳамун урусӣ. Тоҷики тоҷикӣ бинавис, мефаҳм 100%. Забони хитай фахр ку. Тоҷикӣ бинависен, Абдулло, да сипас урусӣ нанависен, ки ошибкаотон намеова, бо хитон да айб мешавад. Ошибка мекунад як калима. Тоҷикӣ бинависен, зор шаво бара. Касе ҳам тоҷика тоҷикӣ гап намезанад, зор шаво бара, Абдуллоҷон. Ҷара Москва.